салом алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон, имрӯза наворда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд бо нархҳои дастрас. Мошинҳои Opel Astra G Caravan, Astra F, Opel Vectra, Lexus ва BMW-ҳо мебошанд ки бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред. Дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ доранд метавонанд дар номраи имо ва WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо бошад видеонаворо сар мекунем. то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед. бародарон, нархҳо аз 15 000 сомон сар мешаванд. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. раҳмат бародарон, барои дастгирӣ, барои лайк падилиста карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. якум мошини фурӯшӣ ҳастад бародаро, Opel Astra G Caravan ҳастад ки соли бароиши 2000 сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. радной краска, салон тоза, хаддавои матоъ коробкашам мега созай, балонашам нормалия, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 45 000 сомон мега бародаро. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, сурат ва маълумоташро дар имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra G соли бароиши 2003 сӯзишвори танҳо бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай, дар Душанбе мақсад гаштагиай, ягон камбудӣ надорад. расходам мега надорад. балонашам созай, хаддавои матоъ коробкаш ҳамаш 100%. танҳо мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 63 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо мега камтар муомилаам мекунем. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Opel Astra G соли бароиши 2002 сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин як дастхати гаштагиай, беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. 4 та балони нав, мотор инжектор, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакет, аккумуляторашам навай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 59 000 сомон мега бародаро, бо арзоншам мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G соли бароиши 2000 сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтаринад, радной краска, салон тоза, хаддавои матоъ коробка ҳамаш созай, документош мега ҳастанд, электропакет, дараш дора, хаддавои ҳамаш 100%, 4 та балони нав, аккумулятори нав, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 53 000 сомон мега. бо муомиларо дора. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои дигара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra соли бароиши 1991 сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6 гуфтагиай.
коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бародарон, мотор 1.6 простой, радной краска, салон тоза, мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, балонош беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. хулоса мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар райони Фархор, нақша 15000 сомон мега. бародарон, бо харидори аниқ боша, ба хотири моҳи мега Шарифи Рамазон камтар арзонтаршам мекунем. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F караван аст бародарон. соли бароиш 1995, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6 модулай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мотор, коробка, ходовой ҳама соза, ягон камбудӣ дида намешавад, фақат мега мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ, нақша 27000 сомон мега. бо арзоншам мекунад. бародарон, вариантҳои алширам ҳастай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. BMW 5 серие, соли бароиш 2000, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 2.5 гуфтагиай. коробка передачаш автомате, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. задагӣ пусдагӣ умуман надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш соз, аккумулятори нав, печга, кондитсионер мега кор мекунад. танировкаҳош 10 моҳа муҳлат доранд, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 43000 сомон мега. бо арзоншам мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарони дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. BMW 5 серие, соли бароиш 2008, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 3 гуфтагиай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки мебинед, мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. задагӣ пусдагӣ умуман надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш соз. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 93000 сомон мега. бародарон, бо арзоншам мекунад. вариантҳои алширам ҳастай. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Lexus LX серия аст бародарон. соли бароиш 2000, сӯзишвори газу бензин, кузов внедорожный, объёмаш 4.7 гуфтагиай. коробка передачаш автомате, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, танировка ва ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат доранд. ягон камбудӣ дар мошин дида намешавад. чихеле ки мебинед, салон тоза, радной краска, балоношам 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 170000 сомон мега. бародарон, марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Lexus LX серие, соли бароиш 2008, сӯзишвори танҳо бензин, кузов внедорожный, объёмаш 52 гуфтагиай. коробка передачаш автомате, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин состояниш хуб аст, ягон камбудӣ дар мошин дида намешавад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%, ламинати сафед задагиай мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша $35000 мега. бародарон, марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.
бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар ҳам хел мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилисия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилисия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем бародаро. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хайр то видеои оянда.